جنت که رضای مادران است، در زیر قدم مادران است. салому дуруд ба кулли тамошобинони канали роҳи рост. имрӯз ман ҳастам бо шумо роҳбари канали роҳи рост саидҷон. ман имрӯз тасмим гирифтам ба шумо як қиссаи хеле хуберо пешкаш кунам. аз ҳамаи шумо хоҳиш дар канал обуна шавед ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. ин достон аз тӯи арӯсии бародари қисса мекунанд, ки дар рӯзи ҷашни хонадоршавиашон анҷом ёфт. ҳангоме ки тӯи арӯсӣ барпо шуд, ҳама саргарми шодиву сурур буданду домоду арӯс канори ҳам нишаста буданд ва модари домод дар канори онҳо нишаста буд. ин ҳангом арӯс ба гӯши домод бо садои паст гуфт: ба модарат бигӯ аз назди мо дур шавад, зеро аз ӯ хушам намеояд. ин бародар ки модарашро дӯст медошту эҳтироми ӯро медонист, хело амали аҷиб анҷом дод. ба назди балангӯяк рафту бо садои баланд ба ҳозирони маҷлис гуфт: ки модари маро мехарад? ва инро 3 бор такрор кард. ҳама ҳайратзада шуданду хомӯш шуданд, ки чаро чунин мегӯяд. дар ин ҳангом домод ангуштарини издивоҷро аз ангушташ берун карду гуфт: ман модарамро мехарам. ва рӯ ба арӯс карду талоқашро эълон кард ва модарашро бардошта баромада рафт. пас аз чанд рӯзе ки достон ҳама ҷоро пахш карда буд, дар он минтақа марде ба назди ин ҷавон омаду гуфт: шавҳари беҳтар барои духтарам аз ту намеёбам. ва духтарашро ба никоҳи ӯ даровард. бародарон ва хоҳарони ҷон, акнун ба ёд оваред ки пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васалам дар мавриди касе ки бештарин ҳақро дорад гуфтаанд: аввал ҳаққи модаратро адо кун, сипас ҳаққи модаратро адо кун ва боз ҳаққи модаратро адо кун, сипас падарат. битарсед эй касоне ки модарони худро ба хотири ҳамсар, дӯст ва ё чизи дигар озурдахотир мекунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.